салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаи заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо бораи мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд, замини фурӯшӣ доранд, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд, бо тариқи ватсап равон кунед. реклама мекунем, рекламаш без сумма. Ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, 3 сотиқ замин, 3 дар хона ва боз дорои 2 подвал мебошад. нархаш бошад 120 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонт дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, рӯ ба рӯи молбозори нав, 7 сотиқ замин, 2 дар хона. нархаш бошад 90 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳол коробка мебошад, ремонти нопурра дорад, харидори аниқ бошад. рақамашро дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина хонаи замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пост корвона, дарвозаи Дарёбод, 3 сотиқ замин, 2 дар хона. нархаш бошад 147 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона ремонти пурра надорад. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Гулистон, кӯчаи Мирзо Турсунзода, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат нархаш бошад 200 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар бохтар Қурғонтепа, Кушониҳон, дар повороти аэропорт, 2 дар хона, 4 сотиқ замин. нархаш бошад 165 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидор бошад, марҳамат, занг занед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Шилкокомбинат, кӯчаи Буфанда, дукомната квартира дар 10 этаж қарор дорад. 56 метр квадрат нархаш бошад 180 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. 6 моҳ пас хона тайёр мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Шилкокомбинат, кӯчаи Буфанда, дар назди магазини Марҳабо, якомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад 128 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина хонаи замини фурӯшӣ дар Ҳисор, деҳаи Мавлончари боло, 12 сотиқ замин, 6 дар хона. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. нархаш бошад бо маслиҳат. ремонти нави замонавӣ дорад. хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, иншоалло ба шумо арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, райони Ғафуров, якомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 53 метр квадрат нархаш бошад 90 000 сомонӣ, бо савдо мешавад. об, свет, доимӣ ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад, харидори аниқ бошад.
رقماشان در روی اکران زنگ زنید از صاحب خانه معلومات زیاد را دسترس نمایید. از نام به کانال گپ زنید، انشاءالله به شما ارزان میکنند.